салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. даври ҳаштуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум ин навбат ҳам хуб шуд, ҳам ҳолатҳои на он қадар хуб дошт. агар имрӯз аз нохуб сар кунем, боз ҳам гап сари мушкилиҳои дастаи норак меравад. мухлисони дастаи сарои камар дар варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 ҷамъ шуданд ва интизори омадани футболбозони дастаи норак буданд. норак дар ин давр бояд меҳмони тими сарои камар мешуд, аммо бо сабабҳои гуногун ин тим ба бозӣ ҳозир нашуд. баъдан дар саҳифаи инстаграми ман як нафар аз футболбозони дастаи норак ки хоҳиш кард номаш махфӣ бошад, бо навиштаи кӯтоҳе як нав мушкилиҳои дастаи норакро гуфт ва дарди дил кард. ӯ навишт ки тӯли аз 12 то 13 моҳ мешавад футболбозон ва мураббиёни мо маош нагирифтанд. ягон хел дастгирӣ аз ҷониби ягон кас нисбати дастаи мо нест. ҳамин рӯз мо ба дастаи сарои камар бозӣ доштем, на автобус доданд ва на бо раҳгиро таъмин сохтанд. дар дастаи мо бозингарони зиёд аст, вале ҳеҷ кас маош намегирад. мо намедонем чӣ кор кунем. ана ҳамин гуна мушкилиҳо домангир шудааст дастаи норакеро ки мавсими гузашта ба сад орзуву ормон ба Лигаи Якуми Тоҷикистон роҳ ёфт. ин даста дар мавсими имсола бо сабаби мушкилиҳои иқтисодӣ ба аксари бозиҳои сафарӣ нарафт ва ҳатто барои қабули дастаи меҳмон аксаран ба мушкилиҳо дучор мегардид. аз ин рӯ дар нисбати ин даста ҳамагон хулосаи кумитаи тартиботу интизоми Федератсияи футболи Тоҷикистонро интизоранд. хулас, яке аз камбудиҳои даври ҳаштум ана ҳамин нарафтани дастаи норак ба бозии сафарӣ ба ноҳияи 5 буд. бозиҳои дигар ба монанди ҷиликул ва сомон ба таъхир гузошта шуд ва рақобати душанбеу шодмони ҳисор қарор аст рӯзи 26 май баргузор шавад. бозиҳои дигар ҳамагӣ баргузор шуданд ва дар давоми барнома дар ин маврид ҳарф хоҳем зад. аз ин ба баъд бозиҳои дастаҳои сарраз ва сарои камар унвони бозиҳои марказиро гирифтан мегиранд. ин ба хотири мавқеъгирии дастаҳо дар ҷадвали мусобиқа мебошад ки таи чанд даври охир ҷаззобияти мусобиқаро боз ҳам боло мебаранд ва ҳар давр барои мухлисон ҷолиб шудан мегирад ки кадом даста мавқеи аввалро мегирад. бозии навбатии дастаи сарраз дар меҳмонии тими Шоҳмансури ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе буд ки ғолибият барои тим мисли обу ҳаво лозим буд. дар аввал дастаи сарраз ба пуррагӣ рафти рақобатро бар зиммаи худ гирифт. фурсатҳои хуб созмон медод ва Шоҳмансур низ дар навбати худ бо ба миён овардани ҳолатҳои ҷолиби голзанӣ садои мухлисонро баланд мекарданд. сарраз вақте дар ҳисоб пешсаф шуд, бозингарони тими Шоҳмансур дигар бо тамоми нерӯ бозӣ мекарданд ва дар охирҳои рақобат қариб буд ҳисобро баробар сохтанд. ба дифоъ шиштани сарраз ҳам сабаб дошт. онҳо 10 нафар монданд ва ин ба фишори баланди рақибонашон оварда расонид. дар ин бозии пурэҳсос дар ниҳоят кӣ ғалаба кард, дар сюжаи омодакардаи ҳамкоронамон бубинед. дар даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум, дастаи Шоҳмансури ноҳияи Шоҳмансур дар варзишгоҳи марказии пойтахт дастаи саразми Панҷакендро қабул кард. ин боз яке аз рақобатҳои асосии даври ҳаштум ба ҳисоб мерафт. дар оғози рақобат футболбозони мизбон бо роҳбарии Раҳматулло Фузайлов чандин маротиба наздик буданд то хати дарвозаи дастаи саразмро рахна намоянд, вале барояшон ин чиз муяссар нагардид. бозингарони тими саразм бошад бо услуби фишор овардан ба рақиб оҳиста оҳиста ба ҷаримагоҳи ҳариф наздик мешуданд, вале фурсатҳои хуби голзаниро истифода бурдан наметавонистанд. дар қисмати якуми бозӣ то охирин дақиқаҳо мухлисон шоҳиди гол нашуданд, вале пеш аз хуштаки довар барои бозингарони дастаи саразм имконияти хуби голзанӣ ба миён омад ки Баҳризода Паҳлавон аз масофаи дуртар аз дарвозабон бо як зарбаи қавӣ тӯбро ба кунҷи дарвозаи Шоҳмансур равон кард ва голи аввалини рақобатро ба ҳадаф расонид. ҳамин тавр бо ҳисоби 1-0 қисмати аввали рақобат хотима ёфт. дар қисми дуюми бозӣ рафти рақобат тамоман дигар хел шуд. бозингарони Шоҳмансур айнан бо ҳамон услубе бозӣ намуданд ки футболбозони ҳариф дар қисми аввал доштанд.
фишор меоварданд ва дар бештари ҳолат ба дарвозаи Саразм наздик мешуданд, аммо ин услуб дар оғози қисми дуюм кор надод ва бозингарони тими Саразм дар дақиқаи 52-уми дидор ба задани голи дуюми худ даст ёфтанд. ҳасан Холов ҷониби дарвозаи Шоҳмансур зарба зад ва ту ба пои бозингари мизбон Абдулло Тухтасунов бархӯрду дохили дарвоза шуд. Бо ин автогол дастаи Саразм бо ҳисоби 2-0 пештафт гардид. Дар идома дастаи Шоҳмансур дар ҳайати бозингарон тағйирот ба вуҷуд овард. Раҳматулло Зоиров дар хати ҳамла чанд бозингаро иваз намуд ва ин тағйирот воқеан кор медод. ҳамлаҳои дастаи Шоҳмансур бештар гардид. онҳо дар назди дарвозаи мизбонон вазъиятҳои хатарнок созмон медоданд. дар ин ҳолате ки фишор аз ҷониби мизбонон зиёд мешуд, футболбози дастаи Саразм Ҳасан Холов дар як бархурд қоидаи бозиро вайрон кард ва довари асосии майдон Назир Баротов аз ҷайби худ корти зард баровард, ки барои футболбози мазкур ин дуюмин корти зард дар рақобати мазкур буд. аз ин хотир довар ба ӯ корти сурх дод ва аз майдон берун карда шуд. 10 нафара шудани бозингарони дастаи Саразм онҳоро водор кард услуби бозиро дигар намуда бештар дар хати дифоъ бозӣ кунанд. дар чунин ҳолат мусаллам аст ки мизбонон ҳамлаҳои худро ба маротиб зиёд менамоянд. дере нагузашта футболбози рақами 9 дастаи Шоҳмансур Теҳрон Тухтасунов дарвозаи Саразмро рахна карду ҳисоби рақобатро 2-1 намуд. ҳарчанд баъди ин гол имкониятҳо ҳам барои футболбозони дастаи Шоҳмансур ва ҳам барои Саразм хеле зиёд буд, аммо то охир ҳисоби бозӣ тағйир наёфту Саразм ғолибияти навбатии худро истиқбол гирифт. бо ин дастаи Саразм бо 19 хол ба садри ҷадвали мусобиқа баромад. Шоҳмансур бошад аз аввали мавсим фақат як ғалаба ва 3 бозии мусовӣ дорад, ки бо 6 имтиёз мавқеи 12-уми ҷадвалро ишғол кардааст. Играли хорошо, создали моменты, но именно сказывается вот этот уровень, класс, мастерства, который вот не хватает хладнокровия и реализация. А команду Саразм, Панджакен хочу поздравить с победой, пожелать дальнейших успехов. А у нас через работу все поправлять, исправлять. Работы непочатый край, ребята, многие, я как принял команду, это вот 4-й тур, вроде бы от игры к игре все лучше, но есть над чем работать. Надеюсь, что через работу будем улучшать, но и нужно добиваться через вот такие игры результата, очень важно. Бози дар майдони сунъӣ бисёр азбин буд моба. Мо дар қисми аввал мо контрол кардем бозиро. Дар қисми дуюм аз сабаби корти сурх мо ба бисёр азбин шуд ва ё ба мо фишор оваранд. бо ҳамин натиҷа мо бо ғалаба ба даст оварем хурсандам. акнун як маротибаи дигар таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳои даври 8-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум. дастаи Исфара дар майдони худ дастаи Ҳулбугро қабул карда буд ва бозингарони дастаи ноҳияи Восай тавонистанд ки дар меҳмонӣ бо ҳисоби 2-1 зафар ёбанд. дастаи Масчо бошад дар майдони худ дастаи Рангонро қабул кард ва бо ҳисоби 4-2 Рангонро шикаст дод. рахш бошад дар майдони худ аз дастаи Моҳир бо ҳисоби 3-1 шикаст хӯрд. дастаи Шоҳмансур чӣ гуна ки дар боло гуфтем аз дастаи Сараз бо ҳисоби 2-1 мувоҷеҳи шикаст шуд ва Сарҳадчиам дар майдони худ аз Паншер бо ҳисоби 3-0 мағлуб гардид. дастаҳои Сарои Камару Норак, Ҷиликулу Сомон, Душанбе ва Шодмон бо сабабҳои дар боло ишорашуда рақобатҳояшон баргузор нагардид. акнун ба ҷадвали мусобиқа назар меафканем. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳое ки дар даври нуҳум ба миён меоянд. рӯзи 29 май дастаи Шодмон дар майдони худ дастаи Масчоро интизор аст.
ва дар ҳамин рӯз дастаи Сараз дастаи Ҷиликулро қабул мекунад. Бозиҳои рӯзи 29 ҳардуяшон дар соати 17 баргузор мешаванд. рӯзи 30 май бошад дар даври нуҳум се рақобат дар назар дошта шудааст. дастаи Норак дар майдони худ дастаи Шоҳмансурро интизор аст. дастаи Моҳир бошад дар майдони худ бо Сарои Камар мубориза мебарад ва Панҷшер бошад дастаи Рахшро қабул мекунад. ин рақобатҳо низ рӯзи 30 май соати 17 дар назар дошта шудааст. рӯзи 31 бошад се бозии дигар баргузор мешавад. дастаи Сомон дар майдони худ дастаи Исфаронро қабул мекунад. Рангонам бо дастаи Сарҳачӣ мубориза мебарад ва Ҳулбуг бошад дастаи Душанберо интизор аст. ин рақобатҳо низ дар қатори рақобатҳои дигар соати 17 баргузор хоҳанд шуд. ин нашри навбатии барномаи Фаҳд буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатии барнома пирӯзу поянда бошед.